Салом бародарон, курби асори имрӯзаро мебинем. Подписаться кунед, обуна шавед, лайк кунед, колокольчикро зер кунед. Ва мо рафтем. $100 18 сомон дар бонкҳои миллӣ, бонки эсхата, алиф ҳам $18 сомон. Бародарон, ба ҳаматон барор мехоҳам дар зиндагиётон. дар ин ҷо евро 1080 сомон шудааст. дар дигар бонкҳои алиф, эсхата, сбербанк ҳам 80 сомон. дар харид арзонтар аст. ва 1000 рубл шабона камтар фаромад. 149 сомон буд, 146 сомон шуд. ва бонки алиф бошад, рубл якумин дар алиф баромад ва дар алиф маълум шуд.